салом алайкум ба кулли мардуме ки моро тамошо дорад, ба кулли мардуме ки мухлисан дастгирӣ мекунанд. Худо нигаҳбонтон бошад. Мо Кадӣ Умедҷон имрӯз ба кулли бародароқа боша наворакаисе дар роҳ омадесанд. Сафари муминобод дорем. Худо хоҳа уҷа филмҳои хуб дорем. Вақт метавонем як ба мухлисаи ба шабакаи Кастафрат доктор Бахтиёр ягон чӣ гуфтанӣ бошем. салом алайкум дӯстони азиз, ташаккури зиёд барои ҳама кӯмаку дастгириҳоятон. Ин насиб боша сафар дорем ба ноҳияи Муминобод бо бародарон. Якчанд филмҳои тарбиявӣ бо сарпарасти анамин дӯстмон насиб боша пешниҳод мекунем. Хай бо худтон мебинем. имрӯз 21 рӯзи ҷумъа бародарое ки назди мо омадане биден ба умед ки мо мерем тавбат бигирем. Барои ҳамо анаба имрӯз сафар дорем 21 моҳи февралай. Шогирдо ҳастанд, шогирдои хуб дорем Умедҷон. Иншоалло дар хизматонай. Ҳаракат кунем бирем шаҳри Душанбе Мадади Акбар, шаҳри Ваҳдат, беморхонаи Шафқат. Бисёриён пурсон мешавад ки табобати яка чанд сум аст. Бовар бикунем дар нархи хеле арзон аст. گفت اخشان که نگه یک چند کسی توبت کردم با آخر گفتن که پول نداره و نگه گشتم گفتم که پول نداره نمیگم که همه هستتال کنیم قدر مقصد که بدل پر چنین شرایطان توبت میکنند نرخی ارزان است شما برین حتما خودتون یک بار نظر گذارونید ما یگان کسی ناامید کردگی نیستیم. کسی که پیش ما با امید میاد انشالله شفا میاد. شفا از خچک. خداوند نگهبان باشه، دعاگو باشه.